Ба ҳама ассалому алайкум. Бо шумо Маъмурҷон Суванов аз канали Маъмур Азия. Имрӯз панҷшанбе қарор дорем дар молбозори панҷшанбе бозори Калхозобод Ҷалолиддин Балхӣ. Санаи рӯз 10 декабр. Дар ин видео съёмка кардем. Якум я 4-5 та буқои калон съёмка кардем, баъд фақат буқои майда ай 3500 то 6000 буқачаҳои ёш съёмка кардем. Марҳамат, видеоро тамошо кунед. Видео сели 15 минута, 16 минута мешавад. То охирша тамошо кунед. Маъқул бошад лайк монед, комментариям бинависед. Рафтем. Буқаи средний сия, примерно 2 сола буқа. 8,5 гуфтаиста муомила дора, бозор 73,50 нарх кадаин. Примерно 2 yashar uka 8,5 ming deyap savdosi bor, bozor 7350 narx degan. Da buqay средний farbi 8000 bozor narx kedaysan. 8000 bozor narx qilyapti. 2 yashardan o'tgan ho'kizisan. Aydi sola guzashtagi ay. На буқаи калони фарбе 15500 ҷои пулгириш кутеста, бозор то 11000 нарх кедеста. Буқаи 2,5 сола гузаштаги. 15500 bo'lar joyi deb turibdi, bozor 11000 baholayapti mana. Buqa qariyb 2 sola 14000 гуфтаиста муомила дора, бозор чанд кадай хабар надорам. Буқа қариби 2 сола, 2 yasharga yaqin buqa, 14 ming deyap savdosi bor. Buqaи 2 сола, 2 солаи фарбе 13000 гуфтаиста муомила дора, бозор то 11000 нарх кадай. 2 yashar buqa 13 ming deyap savdosi bor, bozor 11 ming narx degan. Buqaи калони фарбе 2 сола гузаштага, буқаи ала 15000 бозор нарх кедеста. Mana. 15 ming bozor narx qilyapti. Buqa qariyb 2 sola, qariyb 2 sola 13000 гуфтаиста муомила дора, бу бозор оли нарх накатайна. Ҳозир бозор даромада. Har 2 yashar buqa 13 ming deyap savdosi bor, bozor narxi ya'ni yo'q. Moli Kalxozobod. Buqaи средний шам қариби 2 сола 10000 гуфтаиста муомила дора, бозор 9000 нарх кадаина. Бача барои буни. Буқаи сурхи 2 сола барои бони тайёра 11000 гуфтаиста муомила дора, бозор то 10450 нарх кадаина. Пародаш местни парода, ягон пародаи дига нест. Буқаи фарбе қариби 2 сола, ина фарбе камтар қадиш пасттар будай, 96 ё 98 ҳозир савдо шудаги. Ана буқа. Буқачаи ёш примерно 1,5 сола, 8000 гуфтаиста муомила дора, бозор To 67 ta narx qilyapti. 8 ming deyapti, savdosi bor. Bozor 6700 gacha narx qilyapti. На буқачаи яксолаву 3 моҳа ина. 8,5 ҳазор гуфтеста, муомила дора, бозор то 7,5 ҳазора нарх када ина. 1 yashar 3 oylik ho'kizcha 8,5 deyapti, savdosi bor, bozor 7500gacha narx qilyapti. На буқа қариби 1,5 сола 8,5 ҳазор гуфтестай, муомила дора, бозор то 7000 нарх кардестан. 1,5 yasharga yaqin ho'kiz 8,5 deyapti, savdosi bor, bozor 7000gacha narx qilyapti. Mana bunisi ham shunaqa. Buni ham 8,5 deyapti, bozor 7000gacha narx qilyapti. Bu ham 1,5 yashar ho'kiz. Ish ham 1,5 sola, ish ham hamon narx 8,5 ҳазор гуфтестай, муомила дора, бозор ҳар душа 14 ҳазор нарх кардеста. И сияро қати нав кабуд. Ина қафош буқай зотдор ина. 7,5 so'rayapti. Egasi 8,5 deyapti. Qayerda moli bu aka? Jilikning moli, Sovxoz Moskva dedik. Ana На буқача ёш як сола гузаштагай 7,5 ҳазор гуфтеста, муомила дора, бозор то шашинима 67 нарх када. Mana Chapayevning ho'kizi 1 yashardan o'tgan ha? 1 yashar 3 oylik. 1 yashar 3 oylik mana shu akani ho'kizi. Necha deyapsiz? 7,5 ha? 7,5, 7,5. 7,5 deyapsiz. Bozor 67 gacha narx qilyapti, shundaymi? 7gacha narxini bermayapti. 67 gacha bozor narx qilyapti. Blogersan. Va buqacha яксолаву 3 моҳа 7,5 ҳазор гуфтеста, муомила дора, бозор то 67 нарх кардеста. Unda yosh buqachalar примерно 7 oy 8 oylik 5 mingdan deyapti, savdosi bor, bozor 43 44 dan narx qilyapti mana. Boshqa bozorlarda ham ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Shu ho'kizchalardan uni. Ho'kizchalar 5000 гуфтеста, муомила дора, бозор 43 44 нарх кардеста. Ина буқачаҳо қариби яксола ина дута буқай якумаш иш дуюмаш қариби яксола 6000 гуфтеста, муомила дора, бозор ҳар душа 10 000 5000 нарх кардеста. На буқача ёш примерно 7 моҳ 8 моҳ 5,5 ҳазор гуфтеста, муомила дора, бозор 48 када, бозор 48 кадеста. Иш гунаҷина иш 39 гуфтеста, муомила дора, бозор 33 нарх када. Mana yosh ho'kizcha 1 yashar примерно 5,5 dedingizmi? 5,5. 5,5 deb turibdi, savdosi bor. Bozor nechi qilyapti? Bozor 4600 gacha narx qilyapti. Примерно қариби яксола буқача 5,5 ҳазор гуфтеста, муомила дора, бозор то 46 нарх кардеста. 4600 qilyapti. На буқача ёш примерно 7 моҳ 8 моҳ 4,5 ҳазор гуфтеста, муомила дора, бозор 39,50 када, 39,50 кад бозор, бозор то 39,50 нарх кардеста. На yosh buqacha примерно 5 oy 6 oylik ho'kizcha mana 5000 deyapti, savdosi bor, bozor 4500 gacha narx qilyapti mana. 5000 гуфтеста, муомила дора, бозор то 45 нарх кардеста. Буқачаи 6 моҳ 7 моҳ примерно. Буқача ёши дига ишам ҳамон нархай 5000 гуфтеста, муомила дора, бозор то 45 нарх кардага. Примерно ишам 6 моҳ 7 моҳ тақрибан омқай. Ай буқача ёши дига чанд сум ака? 35. 35 гуфтеста, муомила дора. И гунаҷина буқа? И гунаҷин буда ина. Наҷинча 35 теста муомила дорад. Ина буқача ёш қариби як сола 5500 теста муомила дорад. Бозор то 45 нарх кардагӣ. Ина буқача har bir yashar bo'lgan 5,5 deyapti savdosi bor. Bozor 4500 gacha narx degan. Чанд шид ака? Чанд кадестен? 53. 53 ҳам. Буқача қариби 1,5 сола, 2 сола 6000 теста муомила дорад. Бозор то 53 намира 53 кадеста бозор. Иша 45 43 кадеста будай. Ина буқача қариби 2 сола 7,5 теста муомила дорад. Бозор то 69 нарх кадеста. Буқача барои бони ай. Зотор Карпат ай. 7,5 deyapti savdosi bor. Bozor 69 gacha narx qilyapti. Qarib 2 yashar ho'kiz. Ина буқача yosh taqriban 2 sola 7000 testa muomila дорам. Бозор 63 кадестен шумо? Ина бозор 63 кадестен ина буқачара. Моли Колхозобод ин. Ина буқача yosh примерно 7 моҳ 8 моҳ 5000 теста муомила дорад. Бозор 4,5 нарх кардагӣ. То 4,5. 5000 deyapti savdosi bor. Bozor 4500 gacha narx qilyapti. Примерно 6-7 oylik ho'kizcha. Ина буқача yosh 1,5 sola 6000 testa muomila дорад. Бозор то 56 нарх кардааст. Буқача 1,5 yashar ho'kizcha 6000 deyapti. Bozor 5600 gacha narx qilyapti. Ина буқача yosh примерно 5 моҳ 6 моҳ буқача 5000 теста муомила дорад. Бозор то 43 нарх кардааст ина буқачара. Ина буқача yosh варианти савдо шудагиш 3500 ина ҳозир савдо шуд, ина ҳозир барака шуд. Примерно 4 моҳ 5 моҳ мумкин ки 6 моҳ ҳам бошад. Taxminan 5-6 oylik ho'kizcha 3500 ga hozir baraka bo'ldi mana. Ина буқача yosh примерно 7 моҳ 8 моҳ 8 моҳ будай. 52 гуфтеста муомила дорад. Бозор ягон чи накарда олия? Ҳозир бозор даромадага, бозор нарх накарда. 51 амра шуд. Ҳамин қабот? Айда харустан. Намқа қариби намқа буқара 51 да нав савдо шуда, ишоли савдо накарда. Се та буқа примерно 1 сола, мумкин ки 1 сола гузаштагӣ бошад калониш. Иш 6,5 ина. Якта ина дуюм 6,5 гуфтеста ҳар душа. Бозор 5,5 нарх кида ҳар душа 11 пурсида бозор. Наи 6000 ай муомила дора. Бозор 48 нарх кида ина. Иш примерно 8 моҳ 7 моҳ буқача. Да буқача yosh примерно 1 сола 6,5 гуфтеста муомила дора. Бозор то 53 нарх карда. Молик ҷой ака? Молик Колхозобод ин. Я буқача yosh зотдор Карпат чанд гуфтем? 63 бозор карда? 64. 7000 гуфтеста муомила дорад. Примерно 1 сола буқача мумкин ки ёшам боша. 7000 гуфтеста муомила дорад. Бозор то 64 нарх карда. Мана тахминан 1 yashar ho'kizcha zoti ho'kiz mana. 7000 deyapti, savdosi bor, bozor 6400 gacha narx qilyapti. Ya buqacha taqriban 7 moh, 8 moh 4500 гуфтеста муомила дора, бозор то 4250 ра карда, бозор то 4250 ра нарх карда. Buqacha yosh, mayda hak. Buqacha yosh, примерно 8 моҳ, 7 моҳ buqay 55 гуфтеста муомила дора, бозор то 49 ра нарх карда. Taqriban 8 oylik, 7 oylik o'qishcha 5,5 deyapti, savdosi bor, bozor 4900 gacha narx qilyapti.